ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷей. Айни замон дар Якачинор қарор дорем. Аз ин тараф цирк, аз ин тараф бошад Профсоюз баро ба сӯи автовокзал. Дар ин ҷо 32 микрорайон. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар қафои ман ҳамин бино ҷойгир аст. Ман ҳамин бинои навастройка мебошад дӯстони азиз. Дар наздаш боғ аст. Бисёри баъд гап мезанем. Рафтем. аз ин тараф омадем дӯстони азиз. дар ин ҷо тарабхонаи Якачинор минтақаи бениҳоят хуб мебошад ва худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат аст. хонаи имрӯзамон дар якум ошонааш ҷойгир аст. дари падест чипқатӣ мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 9 ошона иборат аст дӯстони азиз. бино теғ паспорт дорад, ҳуҷҷатҳои хона 100%, отопления ҳаст, барқ ва об ҳаст, доимӣ мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле бибинед даромадгоҳ дӯстони азиз, коридор, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва дар балкон бошад ошхона. дар ин ҷо ҳоҷатхона, термекс ҳаст, системаи вентилятсияам ҳаст. дар ин ҷо ҳамон, фишори об баланд аст дӯстони азиз. барқ ва оби хона доимӣ мебошад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед дӯстони азиз ҳамааш меистад. яъне қолинҳо, пардаҳо, мебел, техника ҳамааш меистад. мехаред, медурену зиндагӣ мекунед. дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии бино ҳаст. масҷид, мактаб, садик, бозорча ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамааш дар наздикии хона ҳаст. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спални мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтем ҳамааш меистад. ва дар ин ҷо балкон аст дӯстони азиз. трезои хона ҳамааш панҷара кардагӣ яъне решётка доранд. балкон ва ошхона дӯстони азиз. мана ҳамин гуна проект. нархи хона бошад 66 000 сомонӣ, 60 000 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дару экран ҳарду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва хона инчунин алишам мешавад бо 2 ё ин ки 3 хонага дар минтақаҳои Саховат, 61 ё ин ки 63 микрорайон. марҳамат дӯстони азиз, вариантотона пешниҳод кунед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.